Марги худро ёд ор ва гиряи бисёр кун, мерави рӯзе ба хок ва тӯшае тайёр кун. Ногоҳ бувад аз ин ҷаҳонат бибаранд, аз ҳалқаи ҷамъи дӯстонат бибаранд. Ғофил манишин, замон замонат бибаранд, гар ту нарави кашон кашонат бибаранд. Бибанданд дасту поят ро, пӯшонанд чашмҳоят ро. Ин мазраи умр аз нишот омада пок, деҳқони аҷал накиш ҷуз тухми ҳалок. Чун донаи гандум ҳама бо сад дили чок, аз хок баромаданд ва рафтанд ба хок. Куҷо шуд сарвари авлоди Одам? Куҷо шуд Аҳмади Маҳмуди Хотам? Куҷо шуд омаи меъроҷи афлок? Ба Ясриб рафт зери пардаи хок. Агар дунё ба кас поянда мебуд, Муҳаммад то ба ин дам зинда мебуд. Агар дунё ба кас мекард вафо.